додгоҳи шаҳри Тошканд рӯзи 26 март баррасии парвандаи рӯзноманигори узбек Бобомурод Абдуллоев, блогнавис Ҳаётхон Насриддинов, инчунин соҳибкорони маҳаллӣ Равшан Салаев ва Шавкат Олоёро идома дод. Дар ҷараёни мурофиа Абдуллоев 1.5 соат баёнот дода ҳолатҳои мавриди шиканҷа қарор гирифтанашро зикр кард. Рӯзноманигор гуфт, муфаттишони хадамоти амнияти Узбекистон таҳдид карданд, ки агар гуноҳро ба гардан нагирад, дар пеши чашмонаш модари 70-солаи ӯро таҷовуз хоҳанд кард. ба ҷуз ин, Абдуллоев иқрор кард, ки бо номи мустаъори Усмон Ҳақназаров матлаб менавишт, вале бо ҳизби мухолифи ҳаракати мардуми Узбекистон робитае надорад ва ҳеҷ гоҳ ба сиёсатмадори мухолифи узбек Муҳаммад Солеҳ, ки дар Туркия зиндагӣ мекунад, дар ҷамъоварии мавод кӯмак накардааст. додгоҳи Бобомурод Абдуллоев, блогер Ҳаёт Насриддинов ва соҳибкорон Равшан Салаев ва Шавкат Олоёров рӯзи 7 март оғоз шуд. онҳо ба қасди ғасби ҳукумат ва сарнагун сохтани сохти конститутсионӣ айбдор мешаванд. дар мурофиаи нахустин, вакили дифои рӯзноманигор Сергей Майоров гуфт, зер ҳимояаш таҳти фишору шиканҷа гуноҳро ба гардан гирифтааст ва аз додрас хост, ки шикояти Абдуллоев санҷида шавад. додрас низ дархости ӯро пазируфт, вале дар мурофиаи навбатӣ афзуд, ки натиҷаҳои ташхис шиканҷа шудани Абдуллоевро тасдиқ накард.